умар шарифзода хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе буда мавсуф дар ин озмун дар номинатсияи ихтироъкорӣ ширкат варзид. Барои иштирок дар олимпиадаи мазкур умар шарифзода лоиҳаи худро ки робот аст пешниҳод намуд. Ба гуфтаи ӯ ин робот қобилияти ҳарф задан дорад ва барои муассисаҳои давлатӣ пешбинӣ шудааст. дар номинатсияи ихтироъкорӣ ширкат варзида мехоҳам ва аъзои ҳакамон роботи сохтаи худро нишон диҳам. ин робот барои даромадгоҳҳои корхонаву мактабҳо монда мешавад. ин робот сухан мегӯяд ки бе ниқоб дар омадан манъ аст. касоне ки ниқоб надоранд аз ин ҷо ниқобро кашида мепӯшанд. бояд гуфт ки дар муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе олимпиадаи дуюми даставии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе аз файни технология таи 2 рӯз аст ҷараён дорад. олимпиадаи мазкур бо қарори мушовараи сарроисти маорифи шаҳри душанбе аз 30 декабри соли 2021 дар 3 давр бо иштироки хонандагони синфҳои аз 5 то 10 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри душанбе ташкил ва гузаронида мешавад. мавриди қайд аст ки олимпиадаи фен технология бо мақсади дарёфт ва рушди зеҳниву эҷодии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳавасмандгардонии фаъолияти мустақилонаи илмиву амалӣ ва тадқиқотҳои онҳо дар доираи фен технология фарҳам овардани шароит ҷиҳати тарбияи мутахассисони соҳаи истеҳсолот омода гардидан ба зиндагии мустақилона бедор намудани ҳисси зебоипарастӣ тарғиби ҳунарҳои мардумӣ ва дар ин замина мусоидат намудан дар касби интихобкунии насли наврас гузаронида шуда он давоми 2 рӯз бо иштироки тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи шоҳмансур ва литсею гимназияҳо баргузор мегардад. дар рӯзи якум хонандагони муассисаи ноҳияи шоҳмансур аз рӯи тест ва нақшаи корӣ имтиҳон супориданд ва имрӯз бошад лоиҳаи эҷодии худро дар назди аъзои ҳакамон пешниҳод намуда истанд. бояд қайд намуд ки 12 нафар ғолибони озмун бо дипломҳо ва тӯҳфаҳо сазовор гардонида мешавад ва ба даври шаҳрӣ рӯйхат пайдо мекунад. дар олимпиада хонандагон дар доираи барномаи таълимии фани технология тавассути санҷишҳои тестӣ, корҳои амалӣ, муаррифии лоиҳаҳои эҷодӣ ва иҷрои кори мустақилона байни худ сабқат карданд. олимпиадаи мазкур давоми 2 рӯз идома ёфта ғолибони он ба даври шаҳрӣ роҳхат мегиранд.